салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам, ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. ҳатман дар видео лайк бимонед. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Як чиза қайд кардан мегзарам. Худтон медонед, ки дар Федератсияи Русия бисёре аз шаҳрвандои хориҷиро депортатсия кардесиянд. Ва шумо агар бихоҳед фаҳмидан, ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран ватсапашда бинависонед ва проверка мекунаву ҷавобша барои шумо мега. Мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Дар кадом ҳолатҳо муҳоҷиронро аз Федератсияи Русия депортатсия мекунанд? Тибқи тағйирот ба қонунгузории Федератсияи Русия, акнун дар чандин мавридҳои сабук низ метавонанд муҳоҷирони кориро аз қаламрави ин кишвар ихроҷ намоянд. ҳатто сар задани чунин ҳолатҳо боиси ҷаримабандӣ ва ҳабс низ шуда метавонад. Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонуни наверо дастгир намуд, ки аз қаламрави ин кишвар рондани муҳоҷирони меҳнатиро осон мекунад. Дума лоиҳаи қонунро дар бораи ба 20 модда зиёдтар кардани рӯйхати ҳуқуқвайронкуниҳо барои ихроҷ кардани муҳоҷирони меҳнатӣ аз қаламрави кишвар дастгирӣ мекунад, навиштааст раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия. Мувофиқи қонуни нав, минбаъд муҳоҷирони меҳнатӣ барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. яъне тартиботи ҷамъиятӣ дағалона рафтор кардана дар назар дорем. Мисол, дар ягон ҷо сару садо мекунед, ба тартибот оромишда халалдор мекунед, ана ҳамин то ҳатто дигар метавонад, ки сабаби депортатсия кардани шумо шавад. Ва дигараш, надоштани қайди муҳоҷират метавонад барои ронда шудани муҳоҷир аз қаламрави Федератсияи Русия асос шавад. Ва боз дигараш, муҳоҷиронро барои итоат накардан ба кормандони милитсия ихроҷ карда метавонанд. Шаҳрвандони хориҷиро вақте ки коркуни милитсия мисол пурсу пос мекунад, итоат намекунанд коркунои милитсияи Федератсияи Русияро, анамирам сабаби депортатсия шидан мешавад. Ва боз дигараш, додани маълумоти бардуруғ ҳангоми ба қайдгирӣ метавонад боиси ихроҷ шудани муҳоҷир аз Федератсияи Русия гардад. пештар буданд нафарҳое ки ба воситаи мисол мегуфтанд паспортмон гум шидагия ё дигар чизҳо худшона аз ҷавобгарии маъмурӣ озод мекарданд, вале айни ҳол ана ҳамин маълумотҳои бардуруғ додан низ бо тариқи автоматӣ метавонад ки шуморо аз Россия депортатсия кунад. ва боз инчунин барои майдаавбошӣ, яъне ки мелки хулиганстворо дар назар дорем, муҳоҷиронро низ ихроҷ карда метавонанд, то баъзан ҳолатҳое ҳаст, ки ҳабс пешбинӣ шудааст. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ чандин таҷбуд, ки мо то ҳадди имкон ба маълумоти шумо расонидем. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошем. Дар ҳамин ҷо як нафара барои шумо тавсия метиҳам, ки ба границаи Қазоқистон мебарад, аз шаҳри Москва ва аз Питер. худтон вазъияти границаро дидестем, ки рафтан қин шудагиай. рақамҳои рӯи экранда занг бизанед. агар ки 100% ба кала бигира, ки аз граница мегзаронатон, метавонед сафар кунед ва ҳуҷҷатҳоятона аз нав бикунед. як кас нависондай то 9 сентябра рейдҳо ҳастанд. ҳеҷ кас аз пеши худаш ҳичи гуфта наметавонад, ки ин рейдҳо то кая идома доранд ё ки кай тамом мешаванд. як кас нависондай худованд ҳамаи мусофиронро ва сарбозони ватанро нигаҳ дорад. Омин. худованд дар ҳар куҷое ки миллати тоҷик ҳаст нигаҳбоншон бошад ва худованд низ ватани моро нигаҳбон бошад. як каси дигар нависондай ассалому алайкум ака, ман депорт будам, буд шид, мешавад равам. дар ҳолате ки муҳлат буд шидагӣ бошад, шумо пеш аз билет харидантон як бори дигар ҷои шиноснома ва раводиде ки нав дар шаҳри Душанбе кушода шидагиай, рафта муроҷиат кунед ва проверка кунед, ки дар ҳақиқат ҳамаи линияҳои шумо запреташ кушода ҳаст ё ин ки не. Мақсудова нависондай. Ассалому алайкум, созаи акаи Сорбон. Мумкина як савол пурсам. Аэропорти Россия чӣ хел аст? ҳозирашда боз рейдҳо ва тафтиши ҳуҷҷатҳо дар аэропорти Шереметова бисёртар шидагиай. ҳафтаҳои гузашта худтон медонед, ки дар аэропорти Внукова буд ҳамин чизо. ҳозир дар ин шидагиай буд. Маъруф нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. дар мавзӯи авфи муҳоҷирон ягон видео мекардӣ ва ҳамаша мефаҳмондӣ.
ва боз мегӯянд ки Тоҷикистон ба таможни саюз медрояд. ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? дар мавзӯи таможни саюз ромадан фикр мекунам ин гап ягон асос надорад, чунки официални дар ягон ҷо ҳеҷ чиз нашр шидагӣ нестад ва дар бораи авфи муҳоҷирорам ҳозир ягон гап нест, ягон қонун ё қарор қабул шидагӣ нестад. Боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар мавзӯи ҳамин гаӣ мегуфтӣ, дар Тоҷикистон мисол рафтаистад, вақте ки гаӣ манъ мекунад, агар ба пештан наёяд, ту бояд бифурӯй бирай пешаш, ҳамира чӣ хел мефаҳмонд, як камтарак равшанӣ меандохтӣ. Як боро видео карда будӣ, ба фикрам ҳамун видеои пештаратан наёфтем. Мисол агар тибқи қонунгузорӣ бигирем, вақте ки гаӣ манътон мекунад, то муддати 3 дақиқа уҳдадор ҳастем ки дар дохили мошин корманди бозрасии давлатии автомобилиро шумо интизор шавед ва то 3 дақиқаро ки агар ба назди шумо наёмад, баъдан дар ин ҳолат шумо ҳуқуқ доред ки мисол далчи ҳай кунед биред. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳамун кинотон чӣ шидак ба? Мо киноро дар канал партохта будем, барои давомаш за назар дошта бошӣ, агар ӯ кино давом надорад. Як кас нависондаи салом Сорбон. Ман официалан кор мекунам. Сроки паспортам тамом мешавад. Мехоҳам Тоҷикистон равам, 21 билетам ҳаст. То август оплачиват кардагӣ патентма. Тоҷикистон паспорти нав биём, ягон проблема намешавад. Илтимос ҷавобам тиҳед. Дар дигар видеотон савол додам, ҷавобам надодем, нахондем саволма. Ақаллан ин доф хонена ҷавоб тиҳед. Вақте ки шумо ҳуҷҷат супоридагиен, ҳамун ID паспортро ба назар мегиранд. Яъне шумо ки иваз кардем паспортона, муҳлаташ ба охир ки расид, боз ID паспорт нав мешавад. Дар инҷа имконият ҳастае ки мақсад шумо бо асари нав патент бисупоред, мисол ҳуҷҷат бисупоред барои гирифтани патенти худо. Канал нависондай. Ассалому алайкум акаҷон. Ман 2016 депорт шудам. Ному фамилияро дигар кардам, не ки нарафтам. Равам патент метан. ҳозир назорат пурзурай, тафтиши ҳуҷҷатҳо зиёдай дар фурудгоҳҳои Россия, махсус касое ки депортатсия шидагианд ва ному фамилияшона иваз кардагианд. Барои ҳамин гуна нафарҳо боз мақсад назорат пурзуртар шидагиад. Вақте ки дастгир мекунанд, огоҳ мешаванд ки шумо пештар запрет доштед ва ба раҳи ғайриқонунӣ вориди Россия шидем, аллакай дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо мақсад ҷаримаи калон бикунанд ва аз қаламрави Русия боз ҳамун запрети шуморо зиёдтар ба 2 баробар мисол табдил битиҳанд. Тиҷаи нависондай. Салом акаи Сорбон. Ман Тоҷикистон омадам. Работа 3 моҳ гаштам, граница рафтам, учоба кардам. Ягон ҷо наспоридам. 1 август срок тамом мешавад. Граница бурам работа кунам, биём, регистратсия кунам. 3 моҳа ба ман сентябрда охирашда Тоҷикистон бурам депорт мекунанд мара ё не? Илтимос ҷавоб диҳед. Идоф мисол ту дар назар дорӣ ки вориди Россия бишай, граница пересекат кунӣ, мигратсиони картаи работа бигирӣ ва 3 моҳ бестиву биёй ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Хоб, вақте ки шумо мигратсиони картаи работа мегирен, фаромӯш накунед ки шумо уҳдадор ҳастед, кор мекунед ё ин ки не, бояд патент дошта бошед. Дар ҳолати надоштани патент, аллакай қонуншиканӣ ба ҳисоб рафта, албатта ки депортатсия мешавед. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ, имрӯза навормона ҷамъбаст мекунем. Саволҳои иловагӣ бошанд, дар комментария бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.